мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки иддаои Бишкек дар бораи тариқи хоки кишвар фирор кардани Аскарбек Шодиев вакили парлумони Қирғизистонро рад ё тасдиқ кардан наметавонанд. Қаблан ниҳодҳои қудратии Қирғизистон гуфтанд Аскарбек Шодиев тариқи хоки Тоҷикистон нахуст ба Русия ва сипас ба Амрико рафтааст. Як мақом дар нирӯҳои Марзбонии Тоҷикистон бо шарти ифшо нашудани номаш рӯзи 20 июн ба радиозодӣ гуфт дар сурати дархости расмии мақомоти Қирғизистон омода ҳастанд дар бораи фирори Шодиев ба онҳо ҳамкорӣ кунанд. Ҳафтаи равон бархе аз расонаҳои Қирғизистон навиштанд ҷониби Тоҷикистон ба дархости онҳо дар бораи фирори Аскарбек Шодиев тариқи хоки Тоҷикистон посухи рад додааст. Аммо дар идораи Марзбонии Тоҷикистон мегӯянд ба дархости рӯзноманигорони қирғиз посухи рад надоданд, танҳо аз онҳо тақозо шуд ки тариқи вазорати умури хориҷӣ муроҷиат кунанд. Ба қавли манбаъ танҳо дар сурати иҷозаи вазорати умури хориҷӣ идораи Марзбонии Тоҷикистон метавонад маълумоте ироа намояд. Бо ин вуҷуд масъулини идораи Марзбонии Тоҷикистон мегӯянд дар гузаргоҳҳои марзии кишвар системаи ягонаи ба қайдгирӣ насб шудааст ва ҳар нафаре ки аз марз убур мекунад ному насабаш сабт мешавад. Бо такя ба ин дар идораи Марзбонии Тоҷикистон мегӯянд агар Аскарбек Шодиев ҳам тариқи марзи Тоҷикистон ба хориҷ рафта бошад ному насабаш сабт шудааст. Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон оғози моҳи июни имсол хабар дод ки вакили парлумони ин кишвар Аскарбек Шодиевро таҳти пайгард қарор додааст. Ба иттилои ниҳоди мазкур як рӯз пеш аз ифтитоҳи парвандаи ҷиноятӣ рӯзи 27 апрел Шодиев ба ҷанозаи хешаш ба шаҳри Исфанаи вилояти Ботканд рафта баъдан ғайриқонунӣ марзи Қирғизистон